барои он ки давлату миллате шукуфову мутараққӣ гардад, хеле муҳим аст ки насли босавод дошта бошад ва дар баробари донандагони илму фарҳанг, таъриху адабиёт, забону санъат, донишмандони илмҳои дақиқ низ дар пешбурди фаъолияти давлат иштирок дошта бошанд. барои ба чунин натиҷа расидан азинаҳои аввали таҳсил шурӯъ бояд кард. ин нукта дар муассисаҳои таълимии кишвар хуб ба инобат гирифта шудааст ва шуруъ аз соли аввали таҳсил дар баробари омӯзиши нахустин ҳарфҳои забони давлатӣ ҳамчунин омӯзиши илмҳои дақиқ хусусан математика ба роҳ монда шудааст ва зина ба зина хонандагон ба андӯхтани дигар шохаҳои он мегузаранд. солҳои охир таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати мамлакат нисбат ба соҳаи маориф боис гаштааст ки омӯзгорон бо рӯҳияи болида ва масъулияти бештар ба пешаи худ муносибат намоянд ва дар баробари фанҳои доимӣ ҳамчунин дониши хонандагон ро вобаста ба сарфакорона истифода бурдани сарватҳои табиӣ, тоза нигоҳ доштани муҳити зист ва зебоиҳои беназири сарзамини аҷдодӣ васеъ созанд. истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама соҳаҳои ҳаёти ҷомеа шароити мусоид фароҳам овард. эълон гардидани 20 солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ барои аҳли маориф падидааст хурсандиовар. мақсад аз гузарондани чунин дарсҳо дар замири кӯдак таблиғи тозагӣ, ҳифзи табиат, муҳаббат ба табиат ва дӯст доштани табиат аст. албатта аз овони кӯдакӣ месазад хонандагон ба тозагӣ, риояи он, дӯст доштани табиат, ҳифзи табиат тарбия карда шавад. ҳар рӯз дар дунё бо сабаб риоя накардани қоидаҳои беҳдошти шахсӣ, тозагии муҳити атроф ва нодуруст истифода бурдани хӯрок ҳазорон одамон вафот мекунанд. хонандагон бояд тозагии муҳити атрофро дастгирӣ ва риоя кунед. ахлоту партовҳоро ҳатман ба қуттиҳои махсус ва чуқурӣ бояд партов. вақте ки омӯзгор худ пайи ҷустуҷӯи донишҳои нав аст ва мекӯшад ки бо роҳҳои муосир мавзӯи интихобкардаро ба хонанда фаҳмонад, он гоҳ метавонад ки дар баландбардоштани сатҳи дониши онҳо ва тарбияи насли босавод саҳим бошад. дастгирии омӯзгорон аз иқдомҳои ҳукумати мамлакат дар соҳаи маориф сабабгори муваффақияти нақшаҳои дар пеш истода дониста мешавад. агар омӯзгорон худ ба омӯзиши амиқу дақиқи мавзӯъ машғул шаванд ва пайваста рӯи дониши худ кор кунанд, пас расонидани он ба хонандагони чунин синну сол мушкил намегардад, зеро майнаи сари онҳо ҳанӯз тоза аст ва метавонанд ки маълумоти гуногунро ба хубӣ дар ёд гиранду дар амалӣ намудани иқдомҳои ҳукумати мамлакат бо дигар қишрҳои ҷомеа ҳамроҳ бошанд. чаро тозагӣ хеле муҳим аст? оби ифлос, ошомиданӣ, сатҳи пасти тозагӣ ва набудани одатҳои бедошт сабаби пайдоиши қариб 80% бемориҳо аз ҷумла бемориҳои домана, вобош, камдард ва ғайра буда метавонад. тозагӣ чист? тозагӣ ё ин ки санитария ҳамаи он чизҳоест ки саломатии мову шуморо муҳофизат мекунанд. тозагӣ яъне санитария аз калимаи лотинӣ гирифта шуда саломатиро мефаҳмонад. тозагии шахсӣ, тозагии атроф, тозагии ватан қарзи ҳар як мимост. чаро дар бораи саломатӣ ғамхорӣ кардан зарур аст, чунки саломатӣ пойгарии асосии инсон аст. манфиати баргузории чунин дарсҳо дар он аст ки дар замири кӯдак тамизкорӣ ва ҳифзи саломатии шахсиву муҳити атроф бедор мегардад. аз ҷониби дигар чунин дарсҳои озод робитаи мактабу волидонро қавӣ мегардонанд. дар муассисаҳои таълимӣ ба хонандагон донишҳои гуногун ба таври назариявӣ омӯзонида мешавад. агар дар муҳити хона волидон бо фарзандони худ машғул шаванд ва ин донишҳоро дар амал барояшон тафсир намоянд, он гоҳ тарбияи насли закиву ҳушманд муяссар мегардад.